Ассалому алайкум дӯстону ва подписчикони азиз. Дар навори имрӯза барои шумоён 5 сар молҳои фурӯшия барои шумо мана пешниҳод мекунем. Лайкҳои зер кунтон, агар меҳмон боштон, агар обязательно каналро подписаться кунтон. Моли якуми мо буқачаи чорни пёстри бо як намедонам кадом мол ки гибрӣ шудагӣ, лекин буқачаи моли зӯр ки гибрӣ шудагӣ ки буқачаи бениҳоят моли ғавса барои ояндааш харидор боштон. Марамат наздик рафта бентона мешавад. Синни солаш 10 моҳа, хурду хӯрокаш зӯр, ҳам пешош ҳам пуштош зӯр. Нархаш 12500 сомонӣ. Боз муомилаи хушрӯд дорад. Бо наздик рафта бентона мешавад дӯстони азиз. Баъд мен дар давоми видео ин дуюм ва сеюм моло ҳар душ як ҷойга фурӯхта мешавад. Ман ин якумаш бо оғози дуюмашам мебурад. Ҳар душам тамошо кунтон, агар маъқул боштагар боз наздик рафта бентона мешавад. Муомилаи хушрӯд карда метиҳад соҳиби мол. Албатта ҳар душ як ҷойга фурӯхта мешавад. Ино синни солашон 4 моҳа шудагида, хулас калом 4 моҳа гузаштаги молчо дӯстони азиз. Барои ояндаш барои худатон ме фарқаш не ҳамаш ба шуда мегирад. Ҳар душам карпат ало дӯстони азиз. Яъне ки карпат ало, бисёр одам мегӯяд карпат чизе хударафтаги одамай. Ҳамин ранги швед тахлид дӯстони азиз. Ҳамин хел хулас калом. Хурду хӯрокаш ҳар душам зӯр барои ояндаш мана харидор боштагар. Барои фарбе кардан мефурӯшам мегӯятон, барои зотгирӣ ҳамаш ба шуда мегирад. Ҳар душам стойкаш зӯр. Нархошон дӯстони азиз ҳар душ як ҷойга фурӯхта мешавад. Нархаш ҳар душа нархаш 17500 сомонӣ. Боз муомилаи хушрӯд дорад. Бо масъалаи дастафкаш бе ягон мушкилӣ любой ҷои Тоҷикистон дастафка мекунад. Гуфтаги нархҳо зиёдтар ё камтар карда масъалаи дастафкаш ташкил мекунад. Соҳиби мол албатта. Моли чоруми мо буқачаи карпати тоза мана ана ҳай стойкаша дидосон ҳама тарафаш зӯр хулас калом. Бисёр бо таърифаш намекунем. Худаш мол маълум аст ки моли зотие дӯстони азиз. Синни солаш 5 моҳа. Кадомтон харидори ҷазман боштагар бо наздик рафта бентон штоби уверен шудан ба дӯстони азиз. Мо ҳама вақт мегӯем ки наздик рафта бентон баъдан харидор кунтон мегӯем. Бо амехе одамое ки мегӯяд ки ин майда калон мегӯяд ҳамон бигуфтосем дӯстони азиз. Бо наздик рафта бентон. Нархи мол 7700 сомонӣ. Боз камати муомилаи хушрӯд дорад. Ман ин буд моли охири мо ғуноҷинчаи карпат. Инам хурду хӯрокаш зӯр 2 моҳа синни солаш. Нархаш бо нархи дастрас фурӯхта мешавад. Барои ояндааш харидор боштагарон марамат мол мекунтон, мефарбе карда мефурӯштон, фарқаш не ҳамаш ба шуда мегирад. Нархи мол 6500 сомонӣ. Боз муомилаи хушрӯд дорад. Кадом моле ки вибират кунед бо як гала арзон мешавад дӯстони азиз. Мо ҳама вақт барои шумо бо нархи дастрас пешниҳод мекунем. Ҳамин хел молҳои нағз дӯстони азиз. Лайкҳои зер кунтон, агар меҳмон боштон, агар каналро подписаться кардамонтон. Ҳамин хел молҳои нағзан барои шумо ҳама вақт мо партофта меистем дӯстони азизам. Мана пуштошта дидосон барои акун одамое ки бовар намекунанд бо бозорҳоям бентон нарху наво чиқед баъд инҷа арзон вай арзон мана худатон